ассалому алейкум тамошабинони азиз, имрӯз 24 июн аст ва ман дар шаҳри Медногорск хонаи апам омадагим. числаи 14 июл мо дар шаҳри Душанбе дар меҳмонхонаи зебои ҳаят конференсия дорем. ҳамааш ме даъват мекунем духтаракҳои азиз, шахсонет ки дар компания Фабели кор мекунем ва шахсонет ки то имрӯз ҳол регистратсия нашудед, обязательно нависен дар номерои рӯи экран дар ватсапи ман. шумоям регистратсия карда якҷоя кор мекунем ва ногуфта намонад ки дастагулҳои зебое ки шумо мебинед, директорҳои командаи ман апам ва апаи Рудоба маро пешвоз гирифтанд. боз ҳам ассалому алейкум тамошобинони азиз. имрӯз пеш аз навора сар кардан як магазини апаи азиз мона аз шаҳри Тюмен барои шумо шинос мекунам. дар центри Тюменан. кадоме ки дар Тюмен зиндагӣ мекунанд метавонанд дар номерош занг бизананд, адресошона бо аниқтару хубтар бигиранд, браванд ай пеш тамошо кунанд, харидорӣ кунанд. хулоса дар и апаҷони мо ҳам дузанда ҳастанд ва тамоми намуди анамин материалора дар савдо мондагианд. паплин, комбах, чизе ки хоҳен шумо ҳаст, киртаи тайёр, платьяҳо, ҳамаи чи ҳаст. метри паплиношон 150 рубл сар мешавад то 2500 то бигем ки фасонои пеши пеша савдо мекунанд апаҷон. ва ногуфта намона ки худи хучон аз Турсия хучон рафта анамин борора харидорӣ карда оварда дар магазини хучон ба фурӯш мемонанд. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия доранд. тариқи почта, здек, пек, чӣ намуд транспортни компания ки ҳастай доставка доранд ва новобаста ки шумо чизе ки харидорӣ мекунед ай 350 рубл фақат шумо меспорен, зиёд шава и апаи азиз хучон меспоранд. дар якум комментария силкаҳои инстаграмшона мемонам, рақамҳои экран, телефоншон дар рӯи экран апаи мо Шаҳноза ном доранд. метавонед бинависед ва интихобҳои худтона кунед. буд мумкин дар ватсапотон рӯй кунанд, бо инстаграмошон бигем ки дроен подписатсия карда тамошо кунед ва тамоми он чизое ки шумо дар маҳқулаи ма боварии комил дорам ки интихоби худтона ёфтаю заказ мекунед. тамошобинони азиз, мо иҷо омадем вокзал. мо аввал Оренбург мерем, баъд Оренбург бигем Медногорск мерем хонаи апам. ба ҷо каси апаи Рудоба баъд бо якчанда директорҳои дигамон мебиёянд. ҳамакаса Тоҷикистон мерем барои конференсиямон. ма пешакӣ барои чӣ биромадам ки мо дар оҷо бигем ки тайёрӣ мебинем, барои ки мо якум бора конференсия кардастем. директорҳо ҷамъ шуда тайёрӣ мебинем дар хонаи апаи Рудоба. хулоса иҷа мо вокзал омадем. Атюмен прямой рейс набуд, через Екатеринбург рафтестем. ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо дар поизем. мо дина свор шудем, дига видео накардам, ҳози видеоро узша кунам, нишон медим то намо дар чӣ хеле купе омадед рафтестем. уже ҳози остановкаи мо мешавад наконец-то. дар поти хинка шиштем, бегах свор шудем, ростика
шавшдаги бу дига ки бура хорафте шумо чӣ қадар тамошобинои азиз созен хубе дар комментария бинависед шумо дар каникул куҷо рафтен чӣ кор мекунед ба чӣ кору бор машғулед ман як гала гап дорум ози ҳамаша гав мезанам ки мо ба чӣ кору бор машғул мешавем. хулоса тамошобино мо соати 4 бега сувор шудаем. инам хали купене ки дармонам маҳкам накардем беҳад гарм. муҳаммад мустафо дар 2 метаж хо рафтан аммо кати фатима дар 1 метаж мо просим пододеяльникора ҳамара уша таҳ кардам бурдам споридам сумкамона бигем гирифтам на хали бо ручной дорем дами момент рафта истаминам хеози остановкаи мо мешава ним соат пас мефроем соат чанда соатои 9:30 мо мефроем 8:50 40 минут пас мефроем тайёр шуда истодем дауҷа мо встречат мекунам апам хонаи апам рафтаистем мо хонаи апам мерем кати апам яҷоя иди қурбона мегзаронем ба кати апам яҷоя тоҷикистон мерем боз як хабари хуши дига дорум то на чиха 14 июл якумин конференсияе ки ман мегзаронам барои командам барои шахсоне ки желаеши дар тоҷикистон ҳастанд даъват мекунам 14 июл дар гостиницаи хаят меҳмонхонаи калон дорад ана ҳамҷада мегем ки якумин конференсия ман мегзаронам уже ман бисёри ҳамаи духтарома даъват карда ки бисёри директором дар тоҷикистонанд фотима наимона гап задан бисёри директором дар момент дар тоҷикистонанд иншоаллоҳ ака вохӯрӣ мекунем кати команда и обязательно видео айсашаш то охирш обязательно ҳаст аз дургӣ хачхел бо команда вохӯрӣ залоя тайёриҳо бигем ки айрӯи миллион ҳар як шахсе ки дар командаи мазвания баромадаиста ҳар якташа чек поздравления дастаҳои гул падарка чалаи тилло ҳамаша гирифта тайёр кардагиам насиб иншоаллоҳ ана 14 июл ҳамаша поздравлят мекунам ва он шахсоне ки то ҳол дар компанияи фаберлик регистратсия шудагӣ нестанд шуморо ба кори компанияи фаберлик даъват мекунам обязательно дар ватсап ма бинависед илтимос занг назанед бинависед обязательно ма шумо дар тариқи галасовой кора мефаҳмонам ҳама саволои шумо дар ҷавоб метиҳам ба хоҳиши худтон ма шумо регистратсия мекунам ана мехоҳед тамошобино имрӯз як намуд ҳаво софае дар ин шаҳри оренбург ки даже як донаҳак абр нестай беҳад ҳавои софи беғубор дар тюмен ҳар рӯз борон даже рӯзи омаданмонам борон буд намхе меим бурума Фатимаш шавда танцевать. Окей, шау рақс кад ай хандара мурдем. Инака номи рақса гирифтем и бояд рақс кана. Ана. Вай наша красавица. Вай. Ана. Парак чиққа дус медора кем бапара. Фатима, откуда научился? Я оттуда. Ты так танцуешь? Ой, машаллах, я салютча. Фатима, Мегаш мы харсак за него так делай. мама, Фатима как мама танцует. Хулиганка. Тереза кам тар чиркине хушу тамошо када намешава. Доғой калон дора. Ай мобайнш. Як рақоса ма дига не остановится. Бозадаги ҷойша. Она чуть наш подарок. А теперь татую. Эй, мама, татуй. Нет. Никто не хочет танцевать. Только ты танцуй. Мы на тебя посмотрим. Молодец, красавица.